салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. бозии Барса ва Интер имшаб барои дастаи Барселона дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо финали ҳақиқӣ хоҳад буд. Пеш аз шурӯи мусобиқа худи Хави ва роҳбарияти даста низ хуб медонистанд ки дар гурӯҳ бо Интеру Бавария рақобат кардан осон нахоҳад буд. ба ҷуз ин барои каталониҳо хеле душвор мегардад ки пеш аз Эл Классико дар як финале бозӣ кунанд. номи ин бозиро финал худи сармураббии даста Хави гузоштааст ки ӯ ба ин ҳақ дорад, чунки дар сурати мусовӣ Интеру мебояд ки дар як бозии дигар Викторияро шикаст диҳаду роҳхати даври баъдиро соҳиб бигардад. ҳолу аҳволи Барса дар чемпионати дохилӣ хеле хуб аст. пеш аз рақобат бо Реал Мадрид каталониҳо тавонистанд ба садри ҷадвал бароянд, вале дар бозии аввал муқобили Интер он қадар бо боварӣ бозӣ карда натавонистанд ва ҳамчунин қайд бояд кард ки Хави аз кори доварӣ ба куллӣ розӣ набуд. мушкилии асосии тими Барса то ҳол ҳамон хатти ҳимоя мебошад. муқобили Селта Пике дар марказ ва хатти чапи ҳимоя Алонсо ба майдон баромада буд, вале Хави дар бозии имшаба ба Пикеу Гарсия такя хоҳад кард. Кристенсен, Кунде ва Араухо наметавонанд бозӣ кунанд. Алонсо аз чап бозӣ мекунад. Алба ҳам шояд аз дақиқаҳои аввал бозиро шурӯъ кунад ё ҳамон балдаи ҷавон бори гаронро ба дӯш мегирад. дар маркази майдон Де Йонг баргашт ва Хави мехоҳад аз гави даст бикашад. бе ӯ ҳам тӯбро аз Интер гирифтан роҳат хоҳад буд. дар флангҳо ҳама Дембеле, Торрес, Рафиня ва Фати мусаллаҳ шуда тайёранд фақат ҳамла бинамоянд. диққати махсус дар ин вохӯрии муҳим ба дарвозабон ва форварди асосӣ дода мешавад. Левандовски дар Барса хуб шурӯъ кард, вале дар ду бозии охир наметавонад голе бизанад. ана Тер Штеген бошад баръакс, ҷони тимашро харида дар чанд лаҳзаҳои мушкил дастаашро аз голи муқаррар наҷот додааст. ҳамагон мегӯянд ки Барса дар ҳоли ҳозир ба Левандовски вобаста аст ва чанд бозӣ мешавад ки Педриро ҳам ба қатори Лёва ворид намудааст. Тер Штеген низ мехоҳад ба бозингари калидии даста табдил ёбад. дар дастаи Интер бошад мушкилӣ дар хатти ҳамлаи марказ мебошад. Лавтаро Мартинез аз моҳи август аст ки гол зада наметавонад. Карея ва Лукаку ба Инзаги кӯмак расонида наметавонанд ва Ҷекои бечора бошад 30 солаш ба ҷое расидааст ки мисли пештара баромад намекунад. Инзаги мегӯяд ки бо як ҳамлагар ва Михтариян бозии мазкурро шурӯъ хоҳад намуд ба схемаи 3-5-2-ро интихоб менамояд. хатти дифои даста дар бозии охири чемпионати дохилӣ истироҳат намуда буданд ки силоҳҳои Хавиро дар бозии имрӯза аз кор бароранд. то чӣ андоза ин кор ба онҳо муяссар мешуда бошад дар бозии имшаба хоҳем дид. Барса бозии ҷавобии муҳиму ҳалкунандаро бо Интер дар Камп Nou баргузор мекунад. натиҷаи бозӣ тақдири дастаро дар мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо ҳаллу фасл мекунад. Барселона Интер шоми 12 октябр. дӯстдорони футбол метавонанд аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибияти рақобатро боз ҳам бештар созанд. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. Барса бо тамоми қувваи доштааш ҳамла хоҳад кард то натиҷаи дилхоҳро ба даст орад. дар пресс-конференсия пеш аз бозӣ Хави ҳамроҳ бо Педри омадаи чанд нуқтаро зикр намуданд. Хави чунин суханонро гуфт: Интер мисли бозии дар Милан буда фақат дифоъ хоҳад кард ва корашон дар он ҷо хуб буд, вале мо ҳатман ба дастгирии мухлисон ба натиҷаи дилхоҳ даст меёбем. тамоми ҳаракату кӯшиши мо ба хатти ҳамла хоҳад буд. агар зарур ояд дифоъгарро гирифта ҳамлагарро ба майдон мебарорем. бояд бозингарон бозии агрессивӣ нишон диҳанд. мо бояд 3 имтиёзи заруриро бигирем ва исбот кунем ки ҳамон тими қавии Барселона ҳастем. Жул Кунде хуб аст ва баромадани ӯ ба майдон аз худаш вобастагӣ дорад. агар худашро хуб эҳсос кунад ҳатман ба бозӣ мебарояд. имшаб рӯзи Левандовски нахоҳад буд, балки рӯзи тамоми тим мешавад. мо бояд мисли мушт як шуда зарба занем. Педри ҳам ба чанд саволи хабарнигорон ҷавоб гуфт. даста ҳамлагарони дараҷаи баланд дорад ва ҳамон кору пайкари пештараро идома медиҳем. агар Барса бохт кунад пули зиёд аз даст медиҳад, вале мо аз ҷиҳати иқтисодӣ ҷавобгар нестем. аз мо фақат бозии хубу пурмасъул талаб менамоянд. барои ҳамаи мо ин бозӣ финал хоҳад буд. охири ин Лигаи Қаҳрамонҳост. мо такя ба ҳамла мекунем ва ҳариф бошад дифоъ мекунад, ки корашон дар ин хат хуб аст. голҳои Левандовски барои даста хело муҳиманд. ӯ на танҳо ба даста, балки ба ҷавонон новобаста аз дастовардҳои бузургаш кӯмак мекунад. ӯ ҳам бозингари хуб асту ҳам инсони хуб. бозии дастаҳои Барселона ва Интер имшаб дар варзишгоҳи Камп Nou соати 23:55 бо вақти Тоҷикистон доир мешавад. пахши мустақимро метавонед аз телевизиони варзиш тамошо кунед. нафароне ки дар хориҷи кишвар ҳастанд лутфан ба телеграм-канали мо обуна шавед ва силкаи бозиро он ҷо дастрас намоед. ба тими бузурги Барса барору комёбӣ хоҳонем. хайр дӯстон.